شروع از امروز در پایتخت مملکت شهر دوشنبه چورابینی‌های مهمی سطح بلند آغاز گردیدند و جنوب تاجیکستان برای انعکاس سطح بلند این چورابینی‌ها تمام شرایط‌ها را فراهم آورده است. از جمله در دو تالار بزرگ کتابخانه ملی جمهوری تاجیکستان برای بیش از 600 نفر نمایندگان وسایل اخباری عامه داخلی و خارجی مرکز مطبوعاتی تشکیل کرده شده است. بنا ба иттилои риёсати иттилоот ва матбуоти вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон 620 нафар номояндаи воситаҳои ахбори оммаи дохиливу хориҷӣ барои инъикоси ҳамаҷонибаи саммити осиёи марказии русия, ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии иттиҳоди давлатҳои мустақил сабти ном гардиданд ва барои хабарнигорони дохиливу хориҷӣ дар китобхонаи миллии тоҷикистон маркази матбуотӣ бо тамоми шароити зарурӣ ташкил гардидааст. дар ин маркази матбуотӣ барои хабарнигорон ҷои кори мувофиқ омода гашта компютерҳо бо интернети баландсуръат пайваст шуданд. тибқи иттилоъ барои инъикоси чорабиниҳои муҳими байналмилалӣ на танҳо хабарнигорон аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил, балки намояндагони телевизиони Алҷазира, агентии Синхуа ва чанд нашрияи олмонӣ низ ба қайд гирифта шуданд ва хабарнигорони хориҷӣ шароити фароҳамшуда дар маркази матбуотиро дар сатҳи баланд баҳогузорӣ карданд. У вас очень красивая страна, у вас очень красивый город, очень гостеприимные люди. Очень приятно здесь в очередной раз находиться и совмещать это с именно непосредственно нашей работой как журналистов, освещение вот данного мероприятия, данного саммита. В пресс-центре очень красиво, очень великолепно, уютно, большое пространство, интернет, доступ во все ресурсы, которые мы используем. Также то, что элементарно все создано, здесь очень красиво, очень уютно. И пресс-центр совмещает весь народ. Обычно бывает, ты приезжаешь, маленький уголок, а народу очень много. А здесь каждый может сесть, поработать. Очень красиво. Спасибо большое за такое гостеприимство. ёдовар мешавем ки шуруъ аз 8 то 10 октябри соли 2025 дар пойтахти мамлакат шаҳри душанбе якчанд чорабинии муҳими сатҳи баланди байналмилалӣ аз ҷумла сафари давлатии президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ба ҷумҳурии Тоҷикистон, саммити роҳбарони давлатҳо дар қолаби Осиёи марказии Русия, ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва ҷаласаи шӯрои вазирони корҳои хориҷии иттиҳоди давлатҳои мустақил ҷараён мегиранд. бо истифода аз шароити мусоиде ки дар маркази матбуотӣ фароҳам оварда шудааст, раванди ин чорабиниҳои сатҳи баланд ва таври васеъ аз ҷониби хабарнигорони дохиливу хориҷӣ инъикос карда мешаванд.